абдулло турсунов сокини 80-солаи ноҳияи фархор аз деҳаи сурхоб деҳоти хутал маротибаи дuyum ба мутолиаи китоби тоҷикон шурӯъ кардааст. ин навбат илҳоми ӯро дуюмбора ба мутолиаи ин китоб пешниҳоди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба ифтихори 115-солагии академик бобоҷон ғафуров эълон гардидани озмуни тоҷикон оинаи тарихи миллат бедор кард, мегӯяд ӯ. ман аввалин маротибаи китобро забони русӣ соли 1974 хонда будам. ана дуюм бор вақте ки китобро тақсим кардан хона ба хона, ман бисёр миннатдорам аз ҳукумати ҷумҳурӣ, аз президенти моҳтарам эмомалӣ шарифович ки ҳамин китобро ба мо боз дастрас карданд ба забони тоҷикӣ, ба забони модарии худамон ки мо инро ҳаматарафа мефаҳмем, таҳлил мекунем. дар китоб аллакай ман китобро як маротиба хондам. дар китоб бисёр чизо гуфта шудааст ки таърихи миллат, таърихи халқи тоҷик бисёр ҳам дуру дароз аст ва бисёр чизҳоро боз хубтар беҳтар фаҳмида гирифтам. ин инсони чеҳрагарму ширинбаён аз эълон гардидани озмуни тоҷикон оинаи таърихи миллат хурсанд аст. ӯ андеша дорад ки насли наврас хусусан ҷавонон барои он ки дар рӯяи ватанпарастӣ ба камол расанд бояд ки аз таърихи гузаштаи халқи худ бохабар бошанд. имрӯз бисёр ҳам хуб карданд ки ба ҳар як оилаи хонадон китоби тоҷиконро тақсим карда расонданд, чунки ин китоб ба ҳама дастрас намешуд. албатта ин кори хуб аст ки ҷавононро, одамонро, мардумро ба хондан ҷалб мекунад. амаки авлод то ба синни нафақа расидан солиёни зиёд дар мансабҳои гуногуни давлатӣ ва хоҷагидорӣ ба ҳайси роҳбар кор карда. мегӯяд ки тӯли солҳои фаъолияти меҳнатӣ ва то имрӯз ҳамеша китоб ҳамсафараш аст. гузориши хоҷа назриев, худойназар зуҳуров аз ноҳияи фархор барои барномаи иттилоотии Навид.